Ассалому алайкум, бародарон, мусофирон. Манам хел модаре ки ин фарзанда гум кардам, аз шумо хоҳиш дорам, ки ёрдам расонед. Ман чандин сол як бачаи дига ма 16-солагӣ роҳӣ кардам, 32-солагӣ мурдаша оварданд. Тарсончак шудам. Бачаҳои азиз, бачаҳои ғарибон, мани модари дилшикастаро ёрдам кунен. Ҳамира ҳасту набуданшам ёфта тенам, аз замин то осмон миннатдор мешам. Бачаҷоно, бачаҷоно, ҳамиқа хоҳиш дорам, дар куҷое бошен, ёди модар, падар ҳамавақт ҷоншон айсанг, ҷонотон айсанг боша. Модари зор, ҳама модаро ҳами фарзанд чи гум карда ё чӣ шуда, қатори ҳавайҳо манам модари як дилшикаста. Инай 2006-ай, инаш 25-солагишай, ин 25-солагишай, ин 25 сола шуда рафтагӣ. Хай, бачаҷоно, боз хоҳиш дорам аз шумо, ки ҳамавақт мисли модари худтон манам дар дуогӯи шумоҳон ҳастам. Илтиҷо дорам аз шумо, ки агар ҳамин ақаллан ёфтен, модар ман ҳастам гӯям, аз замин то осмон аз шумо миннатдорам. Бачаҳои азиз, бачаҳои меҳрубон, ман боз мегӯям, ки акаша гум кардам, 16-сола роҳӣ кардам, 32 сола мурдаша қабул кардам. Дил шикаста шудам, ки аз инашам ҳами хел нашавам. Бачаҷонои меҳрубон, аввало Парвардигор худи шуморо дар куҷое бошен нигоҳбон бошад, меҳрубон бошен. Агар ҳамира суроғаша ёфтен, аз замин то осмон аз шумо миннатдорам. Бачаҷони, бачаҷонои меҳрубон, садсола шавен, ҳамавақт ёди модар кунен. Раҳмат ба диққататон. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонту боша. Ҳамин Абдухолиқ 2012 бародари мо гум шудагия, таваллудаш 88. Модаршай гап зад. Хай, суратҳоша уна мондам, ина бо дар рости хидмат мемонам, рақамҳои апаша мемонам ва рақамҳои модару. 16 16 ватсап надорад ва телефона. Ина ин 900-аш номрои апашан, метавонед ватсап қатиам занг бизанед. Ман дар ами чӣ меганаш видео на реклама мезанам, на ҳечи, ба хотири Худо мемонам. Ҳамун лайкҳову комментариҳои хубтона дареғ надоред, то ҳамин модар фарзанди гумшидагиша ба ҳамун ҷигари сӯхта видео кардагӣ аст. Хеле аз зурш омада ҳамин видео паҳн шавад. Ассалому алайкум ва раҳматулло, раҳмат барои дастгиритон.